салом ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. ҳозир ман Парвез дар Душанбе дар назди цирки давлатии шаҳри Душанбе ҳастам ва дар подзем дар омада ба шумо нишон медиҳам ки дар вақти пеш дар подземи ягон чиз гуфта намешуд. ҳозир бошад бисёр магазинҳо ҳастанд. мана цирки давлатиро тамошо кунед. цирки давлатӣ. акнун мо мерем дар инҷо бисёр биноҳои нав дида мешавад. акнун мерем ба подземни хоча тамошо мекунем. бародарони азиз, дар омада ба подземни ход албатта магазинҳои бисёр хочаки дида мешавад. тамоми чизҳои зебо дар ҷо фурӯхта мешавад. ҳатто ксерокопия омад. ҳамаи намуди обҳо аст. мана бародарони азиз, сартарошхона Пари Маҳрам ҳаст. ин аст подземни ходи назди цирки давлатии шаҳри Душанбе. ман Парвез аз канали Самбои ТВ Екатеринбург имрӯз бо шумо будам. дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки видеои беҳтарин ба навор гирифта пеш кардем. якчизе хотиррасон кунем ки корзанҳои ҳизби ҳуқуқ дар Туркистон бениҳоят зиёд шудааст. ҳамаи барои беҳбудии худи мамлакати мо фоида дорад. саломат бошем бародарони азиз. мана назди цирки давлатиро бинед ки домои нав шуданд. дар инҷо танҳо як доме ки болош мегафон нависта шудааст. танҳо мегафон буд. ҳозир бошад хеле зиёд шудагӣ. домҳои зебо дар назди цирки давлатии шаҳри Душанбе.